Аман салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Имрӯз мо ҳузур дорем дар хонаи як модар. Ин модар хеле ҳам маъюбай, беморан, сатҳи зиндагишон мақсад пастай. Дар хонае ки зиндагӣ мекунанд, дар куҷо зиндагӣ мекунанд, чӣ хел зиндагӣ ба сар мебаранд, зашо чӣ зиндагишона пеш мебаранд ва чӣ кор бо ин модар рух додагиай, мо аз забони худшон мепурсем, ҳамаша ба шумо мефаҳмонем, шумо ҳам курси мешин. Мақсади ҳамаи мо шумо чун ҳар вақта ҳар як касе ки имконият дора метавонен ки саҳмгузорӣ кунен, худ капейкам боша. Мисли ҳар видеоиде ки ман мегӯм зара зара ҷамъ шава мега дарё банд шава. Чӣ қадаре ки метавонем бародаро саҳмгузорӣ кунен, ҳамин модарда кӯмак шава. То чизе ки ман дар хона ҳис кардаистам бародаро, ҳози бегаҳӣ соати 7:03 не ки ман ҳози арақ дар шапа шидагим, барое ки хона гармай, условия барои зиндагӣ кардан хеле ҳам пастай. Бале, квартирантан ҳози ҳамаша муайян мекунем, маълум мекунем. Мо уҷа ай гармира бародаро ростша мегӯм, мумкин дар рӯи ман дагӣ бошен, ман тасаввур накардаистам ҳози мо мерем, ҳози мо ним соате дар инҷа шидагем, гап задаистем. Ман ихелӣ хмаис кардаистам ин модар дар инҷа қатъи кӯдакҳои маҳида чӣ хеле зиндагӣ мекунанд, чӣ хел тоқат мекунанд, ман рост тасаввур карда наметавонам. Салом алейкум холаҷон, ба мо ҳамин қадарша бигӯен ки сабаби маъюбии шумо айча, яъне ки ҳамаи аз чӣ рух дода, чӣ сар зад, чӣ ҳодиса шудагӣ? Салому алейкум бародарон, касе ки моро гӯш кардасанд, салом мерасонам. Додарои азиз, ай пушти ҳами зиндагӣ шаварма ай даст додам, ай рӯи ҳами зиндагии қиин фарзандо ҳама ҳами ҳолат дучор шудам. 7 сол шуда ки ман маъюб рӯи ҷога будам, шукронаи худо хай ҳозир камтар созум. додаро ако ай иҷорашӣ мудем моро хезондестанд, агар илёҷсон бошад камтар мудда кӯмактона дареғ накунед. худованд шуморо нигаҳбон бошад. яъне ки бародаро ин модар иҷора мешинанд, айни замон ҳамин ҷое ки иҷора мешинанд хезондестаншон ва ҳамаи сабаби хеле мушкилиҳои зиндагиро мо медонем ки аз сабаби чӣ мешавад, аз сабаби норасоӣ, аз сабаби камбудии зиндагӣ ва ҳастай ҳолатҳо. ва шумо чӣ хелам дар видеоам дегем ки мо мерем ягон одама кӯмак кардан, кӯмак мекунем, камбизоатан, но дасту пои солим доранд, организми солим доранд. Ин модар маъюб аст, ин модар ҳатто соз раҳ гашта наметавонад. Дар хона оҳан задагиай дар бари девори хона ба тавассути ҳамо аз ҷош мехезад, як тараф параличай. Ва ҳозир шумо мумкин савол тиҳед ки чаро мо нишон надодем рӯи модара, мумкин гапи ма камтар груби ҳам бираса, мумкин модар моро бубахша. Як тарафи рӯи модар чӣ хел бигӯм, паралич фалат шудагӣ чӣ хел мешавад. Дар видео слишком безеби бад метава бародаро, аз ҳамин хотир модар хоҳиш кард ки мақсад шарме дорум аз ҳамин состоянии дарунбудагӣ, хоҳиш кардан ки нишон натиҳем. модар мехоҳад кӯмакш кунанд, модар ба кӯмак ниёз дорад, не ки аз сабаби состоянии организмаш, аз сабаби сатҳи зиндагӣ намехоҳад хча мақсад муаррифӣ кунад. чӣ хеле хеле мо медонем як ҳамсоята, як аз дига чиз дига мебура як гапу чап, хеле хеле бародаро ҳаст одамое ки солиман, одамое ки кор карда метавонанд, дар қади раҳ мераванд, талбандагирӣ мекунанд. не ки ин модар маро дар чӣ ҳайрон кард ки ба ин ҳолати зиндагиш, ба ин ҳолати организму состояние, ба ин ҳолати ҷисмонии худаш шарм медорад ки открита бихеза даст дароз кунад барои кӯмак кардан. беҳтарин ай аз ҳамин хотир бародаро мо рӯи модара пинҳон кардагем ва умедворем аз ҳамаи шумо ки касе ки имконияти кӯмак кардан дора бародаро кӯмактона дареғ надорен, то ки модарда кӯмак шавад. дар болои экрантон шумо картаи модара дидаистен ба ному фамилия экиай, номерое ки дар ӯ карта привизят кардагиай, ҳамаш одами доверенности ҳамин модар ҳастай. ва состоянии ин модар дар ин ҳолат бародаро уже зиёда аз 7 сол мешавад ва модар 3 кӯдаки хурд дора ки ҳар сешон мактаб мехонанд. ва чӣ хеле ки ҳозир шумо дидесен сезони мактабхонӣ омадагиай, ҳар сеи кӯдакода сари либос харидан накорад. хона иҷорае, аз хона хезондестаншон, ҳамаш дар як вақт аз хона хезондестанд, кӯдакода сари либос харидан накорад.
бо зиндагӣ кардан дар кора ку хӯрдан дар кора як кори дигар ҳама и болои сар як модари омадагие ки маъюбе ҳаст ки нитошто кор кардан аз хона баромада наметавонад аз хона берун баромада наметавонад то ки берун набинад ва нафаси тозаи берун набикашад ан ҳамин қадар гармии кози рӯи сар даъни мар арақ шапа кардагия рӯзи дароз ин модар дар ҳамин хона намоз хонда тоат ибодат карда менишинад. илтимос бародаро касе ки имконият дорад ҳаракат кунен барои иҷора шумо худтон медонед ки чӣ хеле 1,5 поён штобе ки хонаи нормали будурӯи бишинем хонаи кози шиштагиам ҳамиам барои талаботи ки хуб зиндагӣ кунӣ ҷавобгӯ нестай. мақсади мо ҳамияе мақсади модарам ҳамияе ки ҳамон қадар сум ҷамъ шава мо умедворем аз даргоҳи Аллоҳ умедворем ки мумкин ки бишава ҷамъ шава ки як кӯлбачаи майдаак ба ихтиёри худчон мақсад ранги наи ҳолат нашава ки соҳибхона биёя барои напардохтан ё ки имконияти иҷораро надодан биёя айхона пеш кунад ки модар ба ин ҳол куҷо меравад. шумо тасаввур кунед мақсади мо ягон суми ҷамъ шава ки ягон кӯлбачаи майдаак ин модарда сохта соҳиби хона кунем ша ва кӯдакош дар берун намона худшам дар ин ҳолат дар берун намона. чӣ гуфтанем дар охир бародаро ягон ҷои гапшам гуфтанам нестай ҳама ҳолат худаш фаҳмоай. хеле қине бародаро дар иҷа зиндагӣ кардан дар иҷа ҳатто гап задан мада душворае шумо дестен дар рӯи махтон самгузорӣ кунен бетараф набошен бародаро аз ина ҳама ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи дар бораи беморишон ҳамаш ҳастай мақсад мо ҳамаша дестем мутаассифона ману фамилияро дар шумо нишон дода наметавонам баъдан шутоби мувофиқи хоҳиши модар худшае ки баъдан проблема мешавад ягон кас мисол шиносову ягон кас набина гуфта дар аввал гуфтем яъне ки бо модар чӣ рух додагия вақте ки шавҳараш садама мешавад чӣ хеле бугум як хабари нохуш яке да одам мезанад баъди ҳамун кор ира скорее чӣ вай шидагия давление як тарафи рӯ ҳам хел фалат шидагия чашм гӯш ҳами як тараф покиза мақсад поҳо қатъие ки хеле соз ҳатто роҳ гашта наметавонад ҳамаш ҳуҷҷат қатъи ҳуҷҷатгузорӣ шудагия ҳамаш ина бародаро тасдиқ шудагия ҳамаш ҳастай метавонем ки беташвиш бошем дар ин масъала. ва чиро мехостум бугум ягон кас дар интереси бошад дар бораи пенсия бале мегирам бародаро 200 сомон пенсия мегирам но хайчи хеле ки медонем 200 сомон на дар квартира мерасад на дар хӯрдан мерасад на дар сару либоси мактабии кӯдакона на дар ягонташ. аллоҳ подоштона ба ивази кӯмактон мерасонад иншоаллоҳ. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.